раёсати вазорати корҳои дохилӣ аз рух додани садамаи мудҳише хабар дод, ки дар натиҷаи он як зан захмӣ шудаву ноболиғе фавтидааст. Бино ба иттилои манбаъ 23 январи соли 2021 тахминан соати 22:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Деусиело Табаров Самариддин Ғайратович соли таваллудаш 1999 сокини ноҳияи Фархор ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди ноҳияи мазкур аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Маҳсидинов Бобоҷон Зайниддинович соли таваллудаш 1974 сокини ҳамин ноҳия бархӯрдааст. дар натиҷаи садамаи мазкур мусофири автомашинаи тамғаи Opel Vectra Валиева Нигина Асоевна соли таваллудаш 1982 сокини шаҳри Душанбе ва хурдсол Маҳсидинов Юсуфҷон Бобоҷонович соли таваллудаш 2016 сокини ноҳияи Фархор ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардида, хурдсол Муҳсидинов Бобоҷон Зайниддинович дар беморхона фавтидааст.